контрактная служба. шеваи ҷалби муҳоҷирон аз осиёи марказӣ ба хидмати қарордодӣ фаротар аз маркази Сахарова ва девори зиндонҳои Русия рафтааст. муҳоҷиронро аз масҷид ва ҷойи кору хобгоҳҳо ба артиши Русия ва ҷанг даъват мекунанд. ин навор дар шаҳри Пензаи Русия сабт шудааст. муҳоҷирон барои гирифтани патент ё иҷозатномаи коромада ба маъракаи даъват рафтиданд. то ҷои ман медонам мақсади асосии шумо гирифтани шаҳрвандӣ аст. фарди низомипӯш ба онҳо пешниҳод мекунад ки ба хидмат раванд. ин маҷлис бо муҳоҷирон дар масҷид сурат гирифтааст. ба онҳо бар ивази хидмати қарордодӣ ва ширкат дар ҷанг, шаҳрвандӣ ва сабукиҳои дигар пешниҳод карданд. зарур нест ки 5 сол интизор шавед. шумо барои 1 сол ё ним сол бо ягон созмони махсус қарордод мебандед ва шаҳрвандии худу аъзои оиларо зуд метавонед дуруст кунед. ба ҷурабек Амонов, блогери ӯзбекистонӣ, муҳоҷирон бо ирсоли навор аз афзоиши чунин маъракаҳои таблиғотӣ хабар доданд. кидур мехоҳад гражданин Россия шудана, барои ҳамино ҷалб мекунанд ки бетон мана гражданство метиҳем 6 моҳ ва 1 сол ва бо пул мегиритон. лекин як одамон фаҳмидам ки дар онҷа рафтаги банд 99% одамош мурда шуда. муҳоҷирон ва ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд ҳоло варақаҳо барои даъват ба хидмат бо пули хуб дар Русия дар дару девори хобгоҳ, автобус ва хиёбонҳои шаҳр нашр шуданд. мо метавонем гӯем ки вақти чунин ташкилоти хусусии ҷангӣ гӯем ба монанди ЧВК Вагнер вақти аллакай рӯи рост муҳоҷиронро барои хизмат кардан дар қувваи худ ҷалб менамояд, чунин иҷозатро онҳо аз мақомоти гӯем ки давлатӣ аз ҳукумати Федератсияи Россия гирифтаанд. дар як варақае ки ба муҳоҷирон тақсим шудааст, ҳаҷми маблағ барои иҷрои ҳар вазифа дар ҷанг оварда шудааст. барои мисол, ба зархаридоне ки Русия ба ҷанг ҷалб мекунад, барои безарар кардани силоҳу техникаи ҷониби муқобил аз 30 то 500 ҳазор рубл ваъда шудааст. афзоиши даъватҳо барои хидмати қарордодӣ ва ширкат дар ҷанг дар ҳолест ки дафъаҳои ахир дар Русия рейду тафтиши муҳоҷирон зиёд шудааст. онҳоро барои оддитарин қоидашиканӣ аз ҳаққи кор маҳрум ва ба ватан хориҷ мекунанд. ҳомиёни ҳуқуқ аз он нигаронанд ки ин вазъ метавонад муҳоҷиронро ба қабули чунин даъватҳо водор кунад. дар ҷанг дар ЧВК Вагнер ва иштирок намудан дар қувваҳои мусаллаҳ дар ин ҷанге ки дар Украина гузашта шуданд, ин яке аз роҳи осони пулкор кардан мебошад ва барои ҳамин бо ин пешниҳодҳо розӣ мешаванд ва рафта дар ин ҷанги бемаънӣ иштирок менамоянд. мақомоти Тоҷикистон ва кишварҳои дигари Осиёи марказӣ ба шаҳрвандонашон ҳушдор доданд, ки ба ҷанги Украина нараванд, вагарна ҷазо мегиранд. шумори дақиқи муҳоҷирони тоҷике, ки дар сафи сарбозони рус зидди Украина меҷанганд, маълум нест. аммо даҳҳо ҳолати ба ҷанг бурдану кушта шудани муҳоҷирони оддӣ расонаӣ шудааст.